есть несколько вопросов. Открыть свою аптеку. Ему придется потом это делать. Целью, чтобы помогать большее количество людям. салому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ман хеле миннат дорам ки шумо саволҳои хуб додед. почтаи мо бо саволҳо хеле бисёр омада. Ростига почтае ки дар таги ана ин рубрикаҳои Диловар Сафаров ҳасту дар дигар ҷойҳо почтаи мо бо саволҳо бисёр омадан. ҳамин саволҳое ки тоҷикӣ ба додани ҳастед ҳамин почта ба роя кунед. YouTube канали мо дар омада бинед. Ман ҳамин ҳама саволҳои шумо ман ҷавоб метиҳам. YouTube канали мо ба ҳамон канале ки бо забони тоҷикӣ ҳаст. дар омада ҳамонҷо ба обуна шавед ки то ине ки доимо вақте ки саволи шумо ман ҷавоб метиҳам шумо ҳамин ҷавоба гиред. Ассалому алейкум, ман Файзибоев Ҷамшед, ман 30 сола мебошам ва аз синни 22 солагӣ то ин ҷониб ҳамчун сармуҳосиб дар ташкилотҳои сохтмонӣ кору фаъолият бурда истодам. Ман касби худро дӯст медорам ва музди маоши хуб мегирам. Бо мурури замон дида истодам ки саломатии худро аз даст дода истодам. Аз хурдиам орзу доштам шахсияти бузург шавам, миллионер шавам, ҷойҳои коре ташкил кунам, дасткушод шавам, хизмат ба ватану халқ кунам, ба монанди шумо ва дигар соҳибкорон пешрафта. дар вақтҳои холӣ бисёр тренингҳои шуморо гӯш мекунам ва аз рӯи гуфтаҳои шумо ва дастгирии шогирди шумо Аъзамҷон Мадаминов як ошхона кушодам ки айни замон 14 нафар ба ҷои кор таъминанд ва кори ошхона пешрафт истодааст. Саволи ман: мехостам фаҳмам ки кадом роҳро интихоб кунам ва ба кадоме аз ин корҳо вақти худро бисёртар сарф намоям ки оянда ба орзуҳоям бирасам. Акоҷонам, бародари азизам, шумо ман хурдтар будед, 30 сола будед. Ҷамшедҷон, шумо оилаи хубам ки гирифта истода бошед ё дигар сохтмонӣ ба вай кор карда истода бошед ки анакун вай трудовой доход ин даромади меҳнатӣ вай ҳама вақт ограничен анакун чойхонае ки кардаги ҳастеду даромада шуда истодааст вай пассивни доход ҳама вақт растуши доход, то есть ин даромаде ки зиёд шуда рафтан мегирад. бо такрор мекунам, вақте ки шумо маош ба кор мекунед ин даромад ҳама вақт ограничения як маҳдудият дорад. вақте ки шумо да пассивни доход месозед, бизнес месозед ва растуши доход доимо даромаде ки зиёд шуда рафтан мегирад. барои хулоса биёред, агар ки даромад аз чойхонаатон аз маоши ҳармоҳа мегирифтагиатон зиёд бошад, ҳаме вақтатуна чойхона багдода ҳамина зиёд карда рафтан гиред. Якта мекунед ба дута, ба сета, ба панҷта, ба даҳта даромадатон зиёд шуда мебаравад. барори кор шумо ба агар ки дар оянда шумо сохтмончӣ шуда бизнес кардани набошед, вақтатуна дига унҷо ба нагурзонед, чойхона зиёд карда рафтан гиред. Якташ ба мутахассис шавед. Не дар оянда орзу дошта бошед ки ман сохтмончигӣ мекунам, то есть бизнеси худам мекушам, сохтмончигӣ мекунам, ҳамон муддат ба сохтмончига давом доед мешавад. Саволи дигар: ман Собиров Фирдавсҷон, ман дар бозор як нуқтаи савдои либоси занона дорам ва ҳамазамон як ошхона кушодам. Ошхона 8 моҳ боз фаъолият карда истодааст. ба бисёр мушкилиҳо дучор шудам. Мисол, коргарро чӣ тавр интихоб намуда ба кор қабул кардан, ҳамчун роҳбар камбудиҳоро дида ба коргар ба таври дуруст камбудиро фаҳмондан, яъне ба иззати нафсаш нарасидан, сифати хӯроквориро ба дараҷаи баланд доштан, барои он ки баъзе рӯзҳо хӯрокҳо маззашон дигар хел мешавад ки миҷозон таъкид карда мераванд. Тартибот ва талаботи дуруст барои коргарро ҷорӣ кардан, чӣ тавр кори ошхона беиштироки ман ба пеш рафтан, обшим ва ғайраҳо. бисёр ҳамин проблемаҳое ки ҳозир Фирдавсҷон гуфтагӣ, ҳамин проблемаи персонал, проблемаи кадр. ҳозир ман ахираш мегӯм, айни замон талаботи мизоҷон бо хӯроки мо бисёр мебошад ва баъзан ҷойҳои нишаст намерасад. дар бари бинои мо фаъолият карда истодаамон ҷои холӣ ҳаст, бино дар як ҷо, лекин мо 50% ҳамин биноро таъмир карда будем ва фаъолиятро оғоз карда будем. Саволи ман чӣ тавр ҷои нишастро калон кунам ки мизоҷон ба таври озод омада аз хӯроки мо истеъмол кунанд? Оё ман тайёр ҳастам ё на барои ташкил намудани ҷойҳои нишаст? Аз рӯи нуқтаи назари шумо ва таҷрибаи шумо, барои маълумот, ҳозира ҷои нишаст 100 нафар. Ман мехоҳам барои 100 нафар ҷои нишаст ташкил кунам. Шароити кории кухня мувофиқат мекунад барои ин ҳолат? Бародари азизам Фирдавсҷон, якум
ман гуфта меравам окоҷонам диққат карда гӯш кун. Якум ҳамон қадр як кор багир ки ҳамин соҳа ба ҳаваси кор кардан дорад. диққат кун, ҳамон инсоне корбаге ки меҳмоннавозай, характераш ба меҳмоннавозай, дар оилааш меҳмоннавози дидагӣ ҳаст. Пурс ҳамон вақте ки корба мегирӣ одамоа пурс ки оилатон ба меҳмоннавозӣ буд ё не, чандта меҳмон меомад дар як рӯз, гуфта пурс, шарм накун. фаҳмидӣ ки ту фаҳмӣ чаба ки инсоне ки дар характерашу дар табиаташ ҳамин чи шистагиай меҳмоннавозе вай ҳама вақт паси меҳмон хизмат мекунад. ин беҳад зарур. Ана кун ин кадрое ки мегирӣ диққат кун. Ту якта барое ки ҳамон вайт ошхона будан, ҳамон ошхона даромадаш нақс шавад, якта администратори бақувватге ки 5-10 сол ошхона ба коркардагӣ бошад. Таҷрибаи коре дошта бош. Ту ҳамона корбагӣ шуд, дига ҳамин кора вай худаш ташкил мекунад. Ту бояд ки як каса корба гирӣ, профессионала, ба профессионал кори худаше медонад, вай ба мушай накун. Ту агар ки якум бор ин кора карда истода бошӣ, бародар азам Фирдавсҷон, профессионала корбаги администратора, мушай накун, вай кори худаше медонад. Вай талаб карданги. Анакун сабаб саволе ки ҷоя чӣ хел зиёд кунам. Ту фикр ки як бино доред ки нисбаша шумо аренда ба гирифта кардаги, нисбаш холе. Зиёд кун ҷоя. Талабот бошад зиёд карданги. Неки аввал хизматрасониям боло бардор, сервиса бисёр хушрӯ кун. Ту шарм накун, коргар ба гумон накун ки нафси вай ба мерасӣ. Не, ту коргар ба задача мондана ёд гир. Барои ки ин кора ёдгирӣ чӣ кор мекунӣ? Ё тренингҳои ман ба мебии мастер-класс барои хуҷаинои бизнес, барои соҳибкоро. Мана дар ҳамин душанбеам шуда истодааст, дар вай мешавад рӯзи аз 13 то 18 ҳамин апрела дар вай мешавад, дар ҳисор шоҳанбариба мешавад, шоҳанбариба. Ҳамон ҷо биё гӯш кун, агар дар Душанбе бошӣ, агар дар Тоҷикистон бошӣ, нею агар ки дар дигар давлато бошӣ, ту ҳамин сайти мо дида мести само, куҷое ба кадом давлате бе ки ҳамин мастер-класс для владельцев бизнеса ман гурзонда истода бошам 5 рӯза, ҳавай барав. Камакак расход кун илмат ба ки бисёр чизҳои ёд гирӣ. Кадра чӣ хел ёфтана, чӣ хел корба гирифтана, чӣ хел уволид кардана, чӣ хел карьера бардоштан, чӣ хел мотиватсия додан, ҳамин чиза ёд гирифтани дар кор. Кадри беҳунар камбағалат мекунад. Кадри беҳунар ёрдамчии конкурентҳо ҳаст, не ки пулаша ту метӣ. Чаба ки кадри беҳунар клиента мегурезонад. Клиента ки барои мекунад? Конкурент ба. Барои ҳамон қадар ин чиза омӯхтанад дар кор, бародари азизам. Ана кун пурсидаги ҳастед ки ба фикри ман шумо тайёр не, кадратун тайёр не, командатун тайёр не ки худатун тайёр, командатун тайёр не. Барои ҳамон якта администратор бақуввата мегиред, барое ки управление зала даст багираду порядка сохтана дод. Чаба ки шумо ҳамон чиба ҳозир опытатон нарасида истодааст. Не ки вақте ки шумо якта администратор бақуввата гиред корбаку, қабати вай баистед, худатонам тез ёд мегиред. Ҳамин администратор бақуввата ёфтед, сразу расширят кунед. Талабот бошад, бо сатҳи дига ҷо кардан гиред. Чаба ки агар шумо расширят накунед, қабататон ба ягонта конкурент тез пайдо мешавад. Барои ҳамон ҷоя худатон гирифтанатон дар кор. Дигарин савол. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман як савол дорам. Фикр мекунам ки ба манфиати ҳама шахсони деҳотнишин аст, чунки ман ин чизро дар ҳама деҳаҳо мушоҳида кардам. Савол чунин аст. Ман 9 сол пеш дар деҳаамон як мағозаи хӯрокаи дуошона сохтам ва тӯли 4 сол савдо бизнес кардам ва аз сабаби бисёр қарз додан ва савдо суст шуд будан маҳкам кардам мағозаро. Шумо шароити деҳаро мефаҳмед. Бисёр қарз мегиранд ва ба зудӣ бар намегардонанд қарзро. Тӯли 4-5 сол мешавад, мағоза бекор хоб аст. Як маслиҳат тед ки устод чӣ кор кунам ки мағоза бекор хоб наравад, накунад. Ба ғайр аз мағозаи ман дар деҳа 5 то мағозаи дигар мебошад. Айни замон 2 тоаш кор ва фаъолият карда истодааст ва 3 тоаш бекор мебошад. Ин чиз дар ҳама деҳаҳо мебошад. 1-2 мағоза кор мекунад ва чанд тои дигар бекор аст. Як маслиҳат тед устод ки ба ғайр аз хӯрока савдо кардан чӣ кор кунам ман ки мағозаам кор кунад. Бародари азизи меҳрубонам, шумо бисёр саволи хуб додед. Дар ҳақиқат дар тамоми деҳаҳо ҳамин чи ҳаст. Ана кун аввал барое ки ин кора шумо ба кор мондан тавонеду фаҳмишаш барасед, бояд ки аз фикронаи конкуренсия бояд ки фикронатуна дига карда фикронаи ҳамкорӣ ба биёед. Бо гуфта метиҳам,
ҳамон одамое ки деҳҳо ба зиндагӣ мекунаду ҳамаи деҳа насл ҳамин аҳоли кам шумораи аҳоли кам дурустме бозор тақсим шудагӣ барои ҳамон 4-5 магазин пеш ба рафтан наметод ҳамон размери пуле ки оборот мехӯрад дар ҳамон деҳа 5 магазин ба тақсим мешавад агар 5 магазин бошад агар як магазин бошад як магазин ба якта магазин бошад прибилни мешавад 5 бошад ҳар 5 банкрот мешавад дарунаш якта дуташ кадомаш ки гӯем пули обороташ зиёдтар аст камтар видршка кардан метод дигарош кардан наметод барои ҳама қадар аз фикронаи конкуренсия аз рақобат ҳамкорӣ ба омадан дар кор аз рақобат ҳамкорӣ аз сохтан дар кор чӣ хел мекунед шумо беед ҳамон 5 магазине ки аст шинед ҳар 5 касотон маслиҳат кунед яктаотон фақат либоса фурӯшед яктаотон фақат стройматериал фурӯшед яктаотон фақат хӯрока фурӯшед яктаи дигатон бо ягон хеле услугаи дигар багузаред анакун агар ки 5 забон ёфта наметоед ҷудо ҳар 5тон пулотонро як кунеду якта магазини калон карда кор кунед муносибатотон соз мешавад барое ки ҳамкория ёд гиред барое ки ҳамкорӣ кардана ёд гиред вай ба кор кунед ана партнёрско соглашение нависед ҳама чиза коғаз ба дароред шумо аз ин партнёре чӣ мехоҳед вай кас чӣ мехоҳад агар ки як ҷоя кор кунед ду кас се кас одам як ҷоя шуда кор кунед ҳамин хел кор кунед мана ту чӣ мехоҳӣ партнёри ман чӣ мехоҳам ту чӣ хел чӣ ба ҷавобгар мешӣ ман чӣ ба ҷавобгарӣ мекунам ту чӣ қадар пул вложение мекунӣ ман чӣ қадар вложение мекунам ки кадом кора мекунад ҳамаша нависед баъд яке корамон нашуд чӣ хел ҷудо мешавем ҳама коғаз ба нависед ҳамин коре ки кардед партнёрско соглашение тайёр карда ки навистед коратон мана ин хел мешавад анако замон магазини шумо холе истодааст гумон мекунам ки аз 5 магазин 2 кор карда истода бошад 3 бекор истодааст ку ҳамон 3 аввал гапзаноне сар кунед ку маслиҳатотон дуруст мегирад чӣ вай 2 каси дигам бекор истода барои ҳамон рақобат ба ҳамкорӣ омадан дар кор ҳамкория ёд гирифтан дар кор бародари азиз чӣ ки тамоми мардуми пулдор ҳамкория метод одаме ки нав кора сар мекунад ку нав бизнес сар мекунаду мане кам как пул дора ҳаво ҳамкория ёд кардан наметод одамои пулдор ҳамаш медонад ки тоза кор кардан дар кор барое ки пулдор пулат капитала нест нашад тоза ҳалол кор мекунӣ ана ҳамин гуфтагӣ мекунед тамоми деҳаҳо ба тамоми қишлоқҷоҳо ба ҳамин гуфтагима ташкил кунедтон баъд коротон бизнесатон пеш мебуравад ман як ҳамватани шумо акай Саидмурод 32 сола ҳастам зиндагии миёна дорам пас аз хатми мактаб падар вафот карда вақти падар зинда будан рости гап дар ӯй пулкоркунӣ набудааст дар фикри пулкоркунӣ набудам худо ва шукр модари боақл дорам то соли 2017 дар хуҷанд кор мекардам рости гап ҳар хел корҳоро кардам лекин 5 соли охир шоферӣ кардосиам соли 2015 қарз кардам мошин харидам спринтер маршрутка хулас мошина соли 2017 фурӯхтам зиёнаш ба болош ба $8000 қарздор шудам баъди Россия омадам дар инҷо солҳои аввал даромади аниқ надоштам худо ва шукр 1.5 соли охир корам нақ шудааст қарзам $2000 мондагӣ орзуҳом зиёд акай Саидмурод лекин аз қарз баромада натавонистам ака ягон нақша кашида медодед ё маслиҳат медодед чӣ хел карда аз чуқурӣ ба роҳи рост бароям айни ҳол дар Российская Федератсия ронандаи автобус кор кардаастам ман оиладор соҳиби 3 фарзанд ба шумо раҳмат ки вақти қимати худро барои халқи тоҷик дариғ надошта маслиҳатҳои нағз доданед бародари азизам барое ки корат пеш равад ҳозир ту ронанда шуда кор карда истодӣ ҳамон кората карда даромадата аста пасандоз карда капитал соз ба ҳамон коре ки карда истодӣ ҳаракат кун ки акун ки ҳамон кор бага мутахассис бошӣ ҳамон кора ёд гирифта бошӣ 2 сол 3 сол 4 сол значи ҳамон кора давом те не ки дар ҳамон соҳа бояд ки бизнес созӣ ҳамон соҳа ба бизнес соз ки ту дар ҳамон ҷо вақтата сарф кардагӣ ҳастию ҳамон соҳа нағз мефаҳмӣ ҳамон соҳа мутахассис шудӣ раст ки ту ронандагӣ карда истодӣ аста такса парк кун ояндаш ба ё ки автобус парк кун ояндаш ба камтар пул ҷамъ мекунӣ аввал якта мошин мегирӣ ҳамон коре кардаги маршрутка доштам мегуфтиго ҳамонҷо бакун бо астатар баъдтатар 2 автобус кун ё 2 маршрутка кун бо 3 кун 4 кун як кора қапида 5 сол 10 сол 20 сол ҳамон кор қати рафтанги пулдор шуда мемонӣ окоҷонам не ки ҳар кора шудӣ
корат пеш намерад. 2 сол автобус кор кунам, 2 сол маршрутка кор кунам, 1 сол дига грузчика кунам, 3 соли дига шафбо продавец шуда кор кунам, 5 соли дига либосфурӯши. Ин корат намешад. Як кора меқапи, ҳамо як кор қати мутахассис ба кош намерави. Здравствуйте, уважаемый Сальмурод Давлатов. Меня зовут Мехрона, мне 14 лет. Я из города Канибадама. Я очень люблю читать книги для саморазвития и всегда слежу за вашими видеосъемками. Читаю ваши книги. В сегодняшние дни мы можем видеть, что наши подростки не интересуются книгой и торчатся целый час в соцсетях и так далее. Я был бы рада, если вы дали совет нашим подросткам, который могло изменить их образ жизни к лучшему. Раньше я тоже была такая. Я была как будто слепая. Я не думала в будущем, пока не читал книгу «Думай богатей» от Наполеона Хилла. И у меня второй вопрос. Что нам нужно делать от сегодняшнего дня, чтобы стать в будущем предпринимателем и служить нашему народу? Спасибо за такую возможность. Мехрона, дорогая моя, знаете, что надо вам делать? Что надо делать, чтобы люди наши читали книги? Знаете, организуйте книжные магазины, книжные библиотеки. В Канибадаме и в других городах с помощью Аллаха я планирую по всему Таджикистану 100 образовательных центров открыть. Именно специально такие места, где делать доступно для народа книги, для людей. Нам придет, могут прийти, сидеть, читать. Если он покупает, у него возможности нет, могут сидеть, читать, потом уйти. Или взять доступной ценой в сутки 1 сомон, дорогие книги, 2 сомона в сутки, как прокат взять, почитать, принести, поставить. То есть я хочу, чтобы создать возможность для многих людей. Если вы с Канибадама, приходите к нам, Худжан Старт, это где за Марказы Джавонон, это прямо в центре Худжанды, где справа от нас почта, бывшая почта, которая раньше работала, телеграф, почта и так далее. Прямо мы в центре находимся. И вот здесь вы видите на 3-м этаже центр само коворкинг-центр. Заходите сюда, поговорите здесь, вам помогут, научат вам, чтобы вы помогли нашему народу, что в вашем городе больше количество людей читали книги и так далее. А по поводу того, чтобы как сделать так, чтобы стать предпринимателем, сначала это знание надо немножко приобрести. Потом вам нужно найти ниши, где более свободная ниша. Либо выберите идею, которая новая, либо уникальная, чтобы, понимаете, либо новую вещь надо делать, то, что никто не делал, либо что-то, то, что существует, уникальность надо добавить, чтобы какая-то уникальность была. Не надо делать очередной кафе, очередной магазин одежды, очередной парикмахерская, очередной аптека. Не надо делать так. Должна быть какая-то изюминка в том, то, что вы делаете. Следующее, если вы не можете придумать что-то новое, тогда посмотрите какие-то бизнесы, которые востребованы в других развитых стран, но у нас пока его нет. Тогда приходите, у нас делайте такие вещи. По интернету изучайте, когда вы путешествуете, посмотрите, что там развито, и этого делайте у нас. В общем, вот так. Вот. Или какой-то бизнес, который у нас есть, но можно вывести в других стран, какой-то продукт. Организуйте здесь производство и вводите на мировой рынок. Делайте эти вещи. Иншаллах, вы станете хорошим бизнесменом со временем. Найдите мою книгу, прочитайте «Рохой Сарванман Шунанда Таджикистан», «Русишба. Как стать миллионером в Таджикистане». Или «10 шагов, как стать миллионером в территории СНГ». Прочитайте эти книги. Саволи дигар савол. Салом устоз, аз суханҳои шумо ба хулоса омада ба як хешам 1 миллион 500 000 рубл ба сухафрукти кушодам. Ҳамаи пулро худам. Инвестировать кардаги сари корба фоида 50 на 50. Аз ман буд 50 аз вай. Айни вай 5 моҳ нақс кор кардем. баъди соли нав эсун фиреб карда гашта буд. Ҳозир вирусро баҳона карда ҳамаи борро фурӯхта, помещенияро насупорида рафта ба Тоҷикистон, партофта ба Тоҷикистон омад. Аммо як сум ҳам наметиҳад. Ман ба ин чӣ кор кунам? Пешакӣ раҳмат. Бародари азизам, шумо бояд ки даъват кунеду вай хешатон ме, вай рафиқатон ме, хешатон ме, ман инҷинерсиги шумо
хешам навистед. Даъват кунеду 6 ҳамаша ҳисоб китоб кунед. Чиба ин хел хатоги ба вай раҳ додан аст, чиба вай ин чиба худаш, то есть почему он себе так позволяет, чиба вай худаш ин хел рафтор кардан аст нисбати шумо. Вай ин хел рафтор кардан нисбати ҳамкори шумо талхо аз сабаби он ки шумо ба ҳамин раҳ дода истодед. Шумо бояд ки суст наистед, шумо бояд ки вай талаб кунед вақте ки пула шумо вложит кардед. Ана кун суҳбат мана гӯш кунед. Ягон вақт ҳамон одаме хате ки худаш пул инвестировать накунад, шумо пул инвестировать накунед. Чебаки вақте ки шумо пул инвестировать мекунед, вай одамо манами хел рафтор мекунад. Хунукуна дили хунук қати, дили гарм қати не, ана чи хел гум хунук рафтор мекунад. Дили бедулун кор мекунад. Хай шавад мешад, нашад ҳичи не. Чебаки дилаш намесӯзад. барои ҳама қадар дигар ягон вақт ин хел партнёрӣ ба кор накунед. ҳама одаме қати партнёр шавед ки худашам пул инвестировать кунад. Вай пул инвестировать кунад, шумоям кунед. Вай пул инвестировать накунед қатиш. Салом алейкум устод, шумо нағзме. Раҳмати калон. Ман аз ноҳияи Ашт магазин дорам, мехоҳам дар як гӯшаи магазин китобҳои шуморо таъсис диҳам. Ман бояд чӣ кор кунам, аз куҷо дастрас кунам китобҳои шуморо? Маслиҳат ва роҳнишон медодед. Бародари азизам, биёед дар Хуҷанд паси маркази ҷавонӣ, ана ҳамин ҷо шумо мебинед, ин поин ба кафеҳо ҳаст, қабати маркази ҷавонӣ ба ҳамин бинои маркази ҷавонӣ тамомшудагӣ ба якта бино истодаги гостинца меҳмонхонаи Хуҷандстар. Ҳамин ҷиба сеюм этажаш офиси ман аст. Само коворки навистагӣ мебинед ҳамон ҷиба. Ҳамин ҷиба дароед нури дида ҳамин ҷо офиси ман қити маслиҳат кунед. Ёбед Саидҷон гуфтаги одам ҳастанд, ино гуфта маслиҳат кунед. Амино китоб гирифта бурда фурӯхтан гиред. Нури дидам. Мо дар наздикӣ мехоҳем ки 100 дона маркази омӯзиши давоми Тоҷикистон ташкил кунем. Агар шумо ҳамин чӣ ба ҳавасатон бошаду мехоҳед ки халқамо ба ёрдам кунед, шумо метавонед ки партнёри мо шавед. Биёед, нури дида. Биёед, мо ҳамкорӣ мекунем ҳамроҳатон. Нишон метаҳем, роҳаша нишон метаҳем, ёд метаҳем, дастгирӣ мекунем. Биёед. Ассалому алайкум устоз, мехостам ба ин саволам ҷавоб гирам. Ман соҳи истеҳсолот ба кор мекунам. Пларамма дорам, леса обрабатывающий тахта мебарорам, Тоҷикистон мефиристам. Ман худам ойлик ба кор мекунам, лекин кора ман мебарам, вложит кардагӣ дӯстам мешад, лекин бозор стабилна не. Ман мехоҳам бизнес, ширкат, бренд стабилна шавад, система шавад. Барои ҳамин чӣ кор кунам? Дар оборот 4 миллион пул вложит кардагӣ. Масъалаи документация камтар мушкилӣ кашидостаам, барое ки хуб намефаҳмам. Пешаки раҳмат. Бародари азизам, агар ки шумо бизнес карданӣ бошед, аввал ҳамин документация консультация гиред. Ягон қини надорад. Ҳамин документация шумо ба ҳамон документация қоғаз такрор шудан мегирад. Шумо ҳамина мегиреду ягонта одаме ки ҳамин доимо логистика карда истодааст, пларама ба кор карда истодааст, ҳавай қати 2 бор 3 бор ҳавай кунед. Консультация гиред. Агар ки сахт азоб кашида истода бошед, якта духтара ки уруса кор багиред ки ҳамин администрация шумо кор кунад. ҳамин қоза ҳавай ба паручат кунед. Ман русӣ ҳозирам нағз гап задан наметавам. Барои ҳамон грамматики ман русӣ ба ки дуруст нест, ҳамин ҷо ба коргарома ман наниман мекунам. Самое главное кора ташкил карданатон ба. Қоғаза хондан метуни, қоғаза фаҳмед ки фребатон накунед. Тамом. Барои ва тайёр кардан, просто кадри хуба гиред ки тайёр карда шумо ба ҳамаш соз карда тияд. Тамом, корхонатон пеш ба мебуравад. Барои ки бренд шаведу вай, кортон стабил нашаваду вай. Шумо якта бозор Тоҷикистон қапида нигаҳ надоред. Дигар бозорҳо бам поставка кардана сар кунед. Ё ки якта клиент қати кор накунед Тоҷикистон, 5-та 10-та клиент қати кор кунед. Баъд даромадатон стабил намешад. Саволо бисёр ҳамватанои азизу гиромӣ, ман ҷавоб додам мегирам. Анакун дар таки ҳамин YouTube канали мо подписатсия кунед. Канали мо ё рафиқотон ба пешниҳод кунед. Албатта коре кунед ки одамои ё рафиқи наздиктаратон ҳамин чизе ки ҳамин дар ҳамин канал мо мегӯям гӯш кунанд. Ана комментариҳо ба дар поён дар комментарие ақаллан 3 чиз нависед ки шумо ёд гирифтед ҳамин суҳбати ман. 3 чизе ки ба шумо дар кор аст, 3 чизе ки шумо рафта амал мекунед. Дар ҳамин поён нависед ки ман бинам ки дар ҳақиқат шумо ҳамин маслиҳатҳои мана гӯш карданед, истифода мебаред. Миннат дорам аз шумо.
ассалому алайкум муаллим, як савол дорам, илтимос ҷавоб медодед. Ман дар шаҳри Новосибирск ҳастам. 7 сол шуд грузчикӣ карда кор мекунам. Ба бозор кори дар бозор кор кардагима фақат мехӯрдам, хона рой мекардам, пул ҷамъ намешуд. аз соли 2018 сар карда видеоҳои шуморо тамошо карданаша сар карда дар муддати 1 солу 3 моҳ 400 000 рубл ҷамъ кардам. Қандата зан бачам, диди то соли 2018 ҳамин пулата расход карда мегашти. рӯзе ки дар сои мана гӯш кардӣ 1 сол бай пул ҷамъ кардӣ, 1 соли 3 моҳ ба хеле хуб 400 000 рубл ҷамъ кардам. ҳозир як рафиқам магазини либосворӣ дорад. дар ман пешниҳод кард ки биё дукаса як магазини косметикаю духеву ҳамин хелиё кушоем. чӣ мегӯяд, чӣ хел ҳамкорӣ кунам ва дар чӣ бисёртар аҳамият диҳам дар ҳамкорӣ? вақте ки ҳамкорӣ агар бизнес карданад ин фикри беҳтарин бародари азизам. Лекин аввал ту бояд ки пеш аз оне ки бизнес кунӣ як магазини ҳамон либосворӣ ба ёки як магазини ҳамон чӣ гӯям парфюмери байми мана ин чизе ки ту мехоҳӣ ку ҳамон магазин ба аввал рафта кор кун. 3 маҳ кор кун, оила қатӣ. фаҳмидӣ? 3 маҳ рафта дар ҳамон ҷо ҳамин оила қатӣ кор мекунӣ, маош қатӣ. вақте ки 3 маҳ кор кардӣ ё 4 маҳ ҳамон кора мефаҳмӣ ки пеш аз оне ки ҳамон пули ҷамъ кардагид нест нашавад, аввал кор кунӣ, камтар ҳамон соҳа ба фаҳмиш пайдо кун. ин як. дуюмаш ки баъде ки ҳамон ҷо ба кор кардию фаҳмиш пайдо кардию фаҳмидӣ ки ҳамин бизнеса кадом ассортимент фурӯш ба меравад, кадом клиенто қати чӣ хел кор кардан дар кор, чӣ хел витрина сохтан дар кор, чӣ хел маҳсулота ҷамъ карда харидан дар кор, ҳамин чизҳое ки худат фаҳмидӣ, баъд ҳамкорӣ карда ҳамон рафиқат қати магазин кушида коркунӣ мешад. Не ки пеш аз оне ки вай партнёрат қати ҳамкорӣ мекунӣ, партнёрско соглашение навис. Ин чи як қароре, як договоре ки партнёрско соглашение ба ҳаст. Ман пештатара саволо ба ҷавоб додагима дар бораи партнёрско соглашение гуфтам, диққат карда гӯш карда бошӣ мефаҳмӣ. Медонӣ барои чӣ тоҷикои мо якҷоя кор кардан наметавонад? Чиба ки партнёрско соглашение коғаз ба наменависад. гумон мекунад ки вай намозхон аст ё ки одами хуб аст ё ҳамсинфам аст, хешам аст. ҳамин хел бояд ки худаш инсон бар ин рафтор кунад. Не ки ин фикр хато ҳаст. чиба ки одамо авлиё нест ки дилу нияти шумо ҳис карда рафтори шумо фаҳма. барои ҳамон лӯши беҳтар аст ки шумо ҳамин чиз ҳамаша шаффоф гапзанон кунед, аввали кору коғаз ба қайд кунед ки хотиратон набурояд. ассалому алайкум устоз, мехоҳам китобҳоятонро бо забони туркӣ тарҷума кунем. ман дар Туркия матбаи китобхонӣ ба кор мекунам. ман шуморо хеле шуд пайравӣ мекунам ва шумо ба аз gmail.com навистам, фақат ҷавоб нагирифтам. илтимос ҷавоб диҳед. раҳмати салом боше. бародари азизам, раҳмати калом, хеле хуб. ман хеле миннатдор бародари азизам. албатта ман шумо ба ҷавоб менависам, албатта ҳамкорӣ мекунем. албатта почтаи шумо менависем, ҳамкорӣ мекунем бародари азизам. 100 сола шавед. ман миннатдор ки ҳамватани ман дар ҳамин қадар ҷоҳои хуб кор карда истодиду, бо мехоҳед ки ман бар ин шахсо ба ҳамкорӣ кунеду, бо ман бар ин бачаҳои дигар дастгирӣ кунед ки кораш пеш равад. аз Турсия бисёр китобҳои ман ба талабот бисёрай, хеле бисёрай. неки ман як матбуоти дилангим ба ҳозир пайдо шудагиш не ки қатъи вай ҳамкорӣ кунам. хеле хуб, ман шумо ба менависам. аз корхонаи ман албатта ба шумо ҳамкорӣ мекунанд. ҷавоб менависем мо. ассалому алайкум устоз, ман аз соли 2017 ба Москва омода кор карда истодам. баъди 2018 ман дар сои шумо дида ҷаҳонбиним дигар шуд. 4 китобатонро хондам. ҳозир дар 1.5 сотиқ сохтмони парника сар кардам. ман 21 сола ҳастам. мехоҳам чашмаи даромад созаму ба хондан дохил шавам ба донишгоҳи аграрии Тоҷикистон. устоз, маслиҳати шумо ба ман лозим. вақте ки даромад пайдо шавад, ман бизнеси худам калон кунам ё ки ба хондан дохил шавам. баъди соли 2018 саломатии падарам камтар нағз нашуд. падарам аз кор буроварданд. ҳозир шукронаи худо 80% хонаи худам таъмин кардосиам. устоз, ба маслиҳати шумо ниёз дорам. ман чӣ бояд кунам? ҳазор раҳмат барои ҷавобатон. дар ҳаққи ман дуо кунед. худованд илми шумо ман ба ҳам насиб кунонад. қандата зан, қандата зан бачи хоб. бизнесата пеш ба бурданги. Не ки бизнес даромадаш ки шуд, ҳам бизнесата кун, ҳам ғоибона хон. ошна хондан шарт нест бачам. ғоибона хонданги. ҳам дипломат мешад, ҳам илман мешад. Не ки барои диплом нахон, барои илм хон. тем более агар ки ту гармхона карда истодаги бошӣ, парне карда истодаги бошӣ, барои хоҷагии аграрӣ ту ба хеле ёрдам мекунад.
хеле ғоибона хонда дипломатгирӣ шуда мегирад. Чунки илм мо барои чӣ мехонем? Мо мехонем барои ин ки ҳамин илма гирифта зиндагиро осон кунем, зиндагии мо беҳтар шавад. Ҳамватанои азизу гиромӣ, ман дар хизмати шумо. Китобҳои ман ёфта хонед. Ана китоби роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистон шумо бояд ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон бояд хонад. Китоби ман ва пул, тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал. Шумо бояд ки ин китобҳоро гаштаю баргашта омӯзед. Гаштаю баргашта омӯзед. ҳаёти шумо ба фикронаи шумо ба таъсири бисёр мекунад. Дар поён дар манаи комментариҳо лайк монед, ё рафиқотон ба манаи сваи моя пешниҳод кунед. Канали моя ана саволои чӣ гум саволои ба мазмун тед. Ман ҳамаи саволои шумо ман ҷавобшо метардонам. Илоҳи садсола шавед.